салом дӯстон, хуш омадед ба шабакаи биография филм. имрӯз мо дар бораи қаҳрамонҳои филми ҳаргиз раҳо намекунам Фират, Егет, Нурия ва Иҷлол ҳарф мезанем. рафтем. лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. Фират номи аслаш Ҳакан Динчкол, яке аз чеҳраҳои филми ҳаргиз раҳо намекунам. Ҳакан Динчкол кист? Вай дар куҷо таваллуд шудааст? Чанд сол аст? сериалҳо ва филмҳои бозидааш кадомҳоанд? Ҳакан Динчкол 20 декабри соли 1981 дар Истанбул таваллуд шудааст. Даврони кӯдакии худро дар Истанбул гузаронидааст. Вай таҳсилотро дар факултаи таълими забонҳои туркӣ донишгоҳи Анакели дар Секузмарт ба итмом расонидааст. донишгоҳи Сегизмартро бо забони туркӣ хатм кардааст. Ҳакан Динчкол, ки аслан муҳоҷири Югословӣ буд, дар солҳои донишҷӯӣ дар намоишҳои театрӣ ширкат варзид ва дар таблиғотҳо нақшофарӣ кард. ҳакан пас аз таҳсил мехост актёр шавад. бори аввал дар экранҳои таблиғотӣ зоҳир шуд. вай дар роликҳои рекламавӣ аз қабили Кока-Кола, Turkish Airlines ва Atukan Optik бозӣ кардааст. пас аз гирифтани омӯзиши актёрӣ, ӯ аввалин таҷрибаи актёрии худро бо сериали ҳаргиз раҳо намекунам дар соли 2015 гузаронида, сипас дар силсила филми Душман дар хонаи ман нақшофарӣ кардааст. ҳакан Динчкол соли 2008 оиладор мешавад ва ҳамсараш Мерве Эрол мебошад, ки аз ӯ духтаре бо ном Майра дорад, аммо соли 2016 бо сабабҳои номаълум ҷудо мешаванд. ҳакан дар силсила филми Муаллим дар нақши муаллими тарбияи ҷисмонӣ, ки ҳоло дар экранҳои телевизиони Fox пахш мешавад, нақш мебозад. ҳакан Динчкол қадаш 1,83 сантиметр, вазнаш 83 килограмм мебошад. ҳакан Динчкол дар чунин сериалҳо ва филмҳои ҳунарӣ нақшофарӣ кардааст. филми Муаллим дар нақши муаллими тарбияи ҷисмонӣ, сериали телевизиони соли 2020 наворгирӣ шудааст. Душман дар хонаи ман соли 2018 дар нақши Алпер, сериали телевизионӣ мебошад. дар филми Ҷанговар соли 2017 дар нақши майёр Туран, сериали телевизионӣ мебошад. ва аввалин филме ки ӯ бозӣ кард, филми ҳаргиз раҳо намекунам, ки соли 2015 нақшофарӣ кардааст. дар филм дар нақши Фират бозӣ кардааст. қаҳрамони дигаре ки имрӯз мо ҳарф мезанем Амина Гулше мебошад, яъне Нурия. Амина Гулше модари машҳур ва ситораи барҷастаи кинои Туркия мебошад. дар охири моҳи апрели соли 1993 дар Гетерборг таваллуд шудааст. дар соли 2014 Амин дар озмуни зебоии Мисс Туркия ғолиб шуд ва пас аз он ба шарафи намояндагӣ кардани кишвар дар озмуни байналмилалӣ Мисс World шарафёб гардид. пеш аз он ки ба Туркия ба оилааш кӯчад, Гулше мактаби миёнаи шведиро хатм кард. ҳангоми таҳсил дар мактаб ситораи оянда мехост стюардесса шавад, аммо ин орзуи ӯ ҳеҷ гоҳ амалӣ нагашт. пас аз пирӯзӣ дар озмуни зебоӣ духтар аз агентҳои пешрафти моделсозӣ пешниҳодҳо гирифт. Амина якчанд солро барои тирандозӣ барои брендҳои машҳур ва маҷаллаҳои арт бахшидааст. ҳангоми кор бо ҳайси модел духтаракро тавлидкунандагони филми сериали ҳаргиз раҳо намекунам мушоҳида карданд, ки он нахустин бор дар олами кино пайдо гардид. филми навбатӣ бо иштироки Гулше мелодрами «Ҳарду ба ман писанд омад» буд, ки соли 2017 ба намоиш даромад. Амин фаъолона ба варзиш машғул аст, ғизои дурустро авлотар медонад, китобхониро дӯст медорад ва ба аксбардорӣ машғул аст. духтар дар Инстаграм аксҳои зиёде мегузорад, то мухлисонашро шод кунад. дар вақтҳои холигӣ аз наворбардорӣ ва омӯзиш машғул мешавад. Гулше сурудҳоро дар атрофи дӯстони худ хонданро дӯст медорад. бояд гуфт, ки Амина Гулше яке аз сарояндагони машҳури турк ба ҳисоб меравад. бо вуҷуди решаҳои шведӣ буданаш, тибқи овозаҳо Амина дар баданаш холку медорад, ки дар он чунин навиштаҷот аст: хушбахт ҳастам, ки зани Туркия ҳастам. имрӯз ҳунарпеша орзуи харидории хонаи худро дорад ва бо футболбози маъруф бо номи Месут Озил оила барпо намудааст. актёри дигаре ки имрӯз мо ҳарф мезанем Сафак Пекдемир мебошад, яке аз чеҳраҳои маъруфи филми ҳаргиз раҳо намекунам. моҳи июни соли 1988 дар Истанбул таваллуд шудааст. хатм кардаи бахши актёрии донишгоҳи Бейкенд буда, пас аз хатм дар намоишномаҳои гуногуни театри ширкат варзид. филмҳои муваффақи навбатии Пекдемир инҳо буданд: Ишқи девона ва Себи мамнӯъ ва ҳамчунин филми ҳаргиз раҳо намекунам.
Толгахон Саишман дар нимаи моҳи декабри соли 1981 дар Истамбул таваллуд шудааст. Толгахон як актёри муваффақ аст, ки аз бизнеси моделсозӣ ба олами синамои калон ворид шудааст. Толгахон пас аз пирӯзӣ дар озмуни зебоиҳои ҷавони Туркия дар ватанаш шӯҳрат ёфт. Сарфи назар аз он ки оилааш даромади миёна дошт ва мушкилоти моддиро намедонист, бача дар синни 10 солагӣ ба кор шурӯъ кард. Саишман аввалин модели турк буд, ки дар бонуфузтарин падидаҳои Париж ба намоиш баромад. Ин пирӯзӣ аз ҷониби продюсерҳои пешрафта бетаъсир намонд ва онҳо ба даъвати ҷавон ба наворбардоре шитофтанд. Аввалин филм бо иштироки Толгахон силсилафилми Асири дил буд, ки дар он нақши эпизодиро гирифтааст. муҳаббати тамошобинони васеъ ва муваффақияти шоиста ба актёр пас аз баромадани мелодрамаи Форма барои мачо ва комедияи ҷодугаре оғоз пайдо кард. Дар байни филмҳои баҳои баландтарин бо иштироки Саишман Бозии ишқ, Вақтҳои лолаҳо, Ишқи осмонӣ, Бозиҳои Византия ва Марвориди сиёҳ мебошад. Азбаски Толгахон соҳиби маълумоти барҷастаи беруна мебошад ва худро доимо дар шакли ҷисмонӣ хуб нигоҳ медорад, актёр аз беаҳамиятии мухлисон азоб намекашад. ин буд маълумот дар бораи актёрҳои дӯстдоштаи шумо. Хайр азизон.